дар доираи бозиҳои даври аввали чемпионати тоҷикистон ду дастаи навкори лигаи олии мамлакат Локомотив Помир ва Файзкан дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявии шаҳри Душанбе байни ҳам рақобат намуданд. дар ин бозӣ нахустин шуда ҳамлагари таҷрибадори дастаи Файзкан Наврӯз Рустамов дар дақиқаи 49-уми бозӣ ба задани гол даст ёфта меҳмонон ба пеш баромаданд. бо гузора шудани 6 дақиқаи дигар аз голи нахустин ба бозингарони дастаи Локомотив имкон даст дод ки голи ҷавобиро зада таносубро баробар созанд. муаллифи зарбаи ҳадафрас Шаҳром Сулаймонов гардид. дар дақиқаи 71 дидор бошад Азизбек Ҳасанов соҳибони майдонро бо зарбаи ҳадафраси худ ба пеш баровард. бо гузора шудани 1 дақиқаи дигар аз ҳайати дастаи Файзкани ноҳияи восеъ Азизҷон Зарипов голи дуюми дастаашро ба дарвозаи соҳибони майдон зада ҳисобро 2-2 сохт. ҳамин тавр ин ду дастаи навкори лигаи олӣ аввалин бозии худро дар чемпионати Тоҷикистон бо натиҷаи мусовӣ хатм намуданд. дар даври аввали мавсими имсолаи футболи мамлакат тими хатлони шаҳри бохтар бо дастаи Истарафшани шаҳри Истарафшан майдондорӣ намуданд. маврид ба зикр аст ки аз оғози пайти аввал меҳмонон бартари бозиро ба даст гирифта тез ба ҳуҷум мегузаштанд. ҳамин буд ки дар дақиқаи дahumi рақобат футболбози дастаи Истарафшан рақами 10 Илҳом Баротов аз масофаи дур зарбаи ҷаримавӣ зада ҳисобро кушод. футболбозони дастаи хатлон ҳарчанд кӯшиш мекарданд ки бо голи задаи меҳмонон ҷавоб гардонанд, вале ба онҳо имконият даст намедод. ҳамин тавр қисмати аввал 0-1 ба анҷом расид. дар қисмати дуюми майдондорӣ саҳитараш дар дақиқаи 53-ум ҳамлагари тими хатлон Парвиз Ахунов бо кӯмаки ҳамдастагонаш тавонист ки тӯбро дохили дарвозаи Истарафшан намуда ҳисобро баробар намояд. дар идома муҳофизатгари соҳибони майдон Равшан Азизов бо иллати дағалона қоидаи бозиро вайрон намуданаш довари марказ онро бо корди сурх муҷозот намуда майдонбадар шуд. дар вақти изофа намуда бошад бо як ҳуҷуми бобарори дастаи хатлон бозингари тими Истарафшан Абдурахмонов Бахтиёр дар назди дарвозаи худ ба қоидаситезӣ роҳ дод ки аз тарафи довар бо корди сурх муҷозот шуд ва зарбаи ҷаримавӣ 11 метра таъин гардид ки онро Эҳсон Бобоев ба гол табдил дода ғалабаи дастаашонро таъмин сохт ва бо ҳамин майдондорӣ ин ду даста 2-1 ба фоидаи тими хатлони шаҳри Бохтар анҷом пазируфт. пеш аз ҳама мехостам тамоми мухлисони футболи тоҷикро бо анҷоми бо мавсими саршавии мавсими нави футбол ва он шахсоне ки бо футбол сар кор доранд табрики таҳният гуфтам ба онҳо тамоми хурсандият тамоно мекунам. касе ки кадом даста ба мухлис аст мехоҳам ки ҳамвақт дастаашон пешқадам бошад. аз фурсат истифода бурда мухлисони дастаи хатлони шаҳри Бухтарро бо ғалабаи аввалин дар мавсими нав табрики таҳният мекунам. ногуфтанам ки ғалаба бисёр душвор ба даст омад. дар ин мавсиму бозингарои нав даъват кардем, лекин ин мушкилӣ шуд ки ин сарҳада маҳкам кардан омада натонистанд. имрӯз одамои нав биромадан дар бозӣ мушкилӣ доштанд. вазъияти бозӣ дар дасти мо буд, лекин мо бозиро бохтем. мушкилӣ дорем дар даста. бозингарои нав наметавонанд ба мо ёрдам кардан. фикр мекунам кор мекунем бо бачаҳои мо барои ғалаба омадем. мо ҳама вақт барои ғалаба бозӣ мекунем. барои ҳамин фикр мекунам имрӯз бояд бачаҳо хубтар бозӣ мекардану маҳораташон нарасид. баъзеош маҳораташон нарасид.